건강이잖아. 이거 지금 이거는 안 나오는데 처음 먹는 사람들은 이거랑 이렇게 타서 따뜻한 물에다가 뜨거운 물로 컵 데울라야 되네. 그냥 먹을 수 없는 사람은 이렇게 하면 된다고요. 처음에 네. одамоне ки якум бор хӯрда наметавонанд анамин ҳемоҳимро хӯрданаш камтар мушкиле метавонанд ки шакар илова карда об илова карда якҷоя карда хӯранд. 꿀 넣어도 돼. кул ҳедо деё ба ҷои шакар метавонанд ки асал илова кунанд. хӯрданаш беҳад сабук мешавад. 귀한 거니까 한번 남기지 않고. барои саломатии ҳар як ҷомеа ана ҳамин ҳемоҳим тайёр шудааст. истифода барин, саломатитонро эҳтиёт кунед. 약간 달게 하면 먹기가 좋으니까 처음에 먹는 사람들은 그래서 꿀 넣어가지고 좀 달게. агар ширинтар кунем хӯрданаш вай осонаш шуд барое ки ҳемоҳим маззаш камтар вай хӯрданаш камтар мушкилае маззаш. 그리고 나중에 먹기 좋을 때는 그냥 이렇게 접어가지고 оянда вақте ки хӯрданаш осон мешавад метавонам анамхе кушояна анамхе хӯрам. барои саломатӣ беҳад фоида дорад. барои қанд, гурда, давление. 그리고 물을 마시라. баъд аз хӯрдан ҳатман ки об нӯшем. оби широгарм, ҷӯши бад набошад. 미지근한 물. не широгарм. 더워요. 그냥 먹고는 꼭 그냥 물 먹게끔. вақте ки мехӯрен ҳатман ки айболош об нӯшен. алалхусус одамоне ки қасали қанд доранд, давление доранд, ҳатман ки об аз болош нӯшанд. 2 стакан. 이게 커피 대신 차로 이렇게 마셔도 좋아요. не аз ба ҷои кофе метавонед ки анамихел ҳамроҳи оилатон анамихел ҳемоҳимро нӯшен. 그리고 감기 걸리려고 이게 재채기 하거나 콧물 나거나 그럴 때 이렇게 해서 먹고 30분 정도 지나면 없어져. ҳангоми грипп шудан метавонед ки анамихел карда нӯшен ё ин ки сулфа мешавен, грипп мешавен, хунукизадагӣ метавонед ки анамихел карда нӯшен ҳемоҳимро бо шакар бо об якҷоя карда сиҳат мешавед. аги камсам медаина барои макадин 피곤하고 그럴 때도 운전하면서 막 졸릴 때 있잖아. 그럴 때도 먹으면 그런 게 없어. ҳангоми мондашавӣ, ҳангоми хастагӣ, хулас ҳама вақт барои саломатии ҳемоҳим барои ҳар як инсон кӯмак мекунад. шакар илова кардан маззаш камтар нақш шуд.